Салом алейкум, дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, хуш омадед ба канали мо. Мо дар навори имрӯза якчанд намуди мошинаро аз ҳар як нуқтаи Тоҷикистон қабул кардагем, ба шумо пешниҳод мекунем бо нархҳои арзон арзон. Агар шумо низ хона, мошин, замин, квартира, техника ва компания дошта бошед, метавонед суратҳошо бо ҳамроҳи маълумотош дар ҳамин WhatsApp экрамда равон намоед. Мо дар видеои баъдӣ иншоалло рекламаш мекунем. Дар комментария нависем, бачаҳои азиз, ба шумо аз кадом маркаи мошино лозим аст, мо ҳамонаша зиёдтар ба навор мегирем, ба шумо пешниҳод мекунем. Ба ҳамаи шумо тамошои бофароғат мегзарем. Балин мошин Ина ака мошин. Ина чашкош. Ина. Би чашкош ягон ҷош варид парид нест. Ина чашкоиш. Ина дигариш. Ина чашкош. Ман гуфтам, ки ҳамҷош варид карги боша. Биёем, мошина поза падар кард метавонем. Ина моторш ягон дар пар надорад. Брат. Ина дарунаш. Даруни мошин. Ина мақибаш. Турпурзаги тоза. Ина потолокш. Ягон дар пар надорад. Ина ақибаш. Ақибша. Мошина нормальная. Ақибаш рӯи ақибош. Ина иш. Ишина иҷай. Ягон дар пар надорад. Ҳамаш қоидавия. Ина ақиб. Эълони дуюм, бародари азиз, Opel Vectra B, ки дар комментария бачаҳо беҳад ҳамин мошина зиёдтар талаб мекунанд, ки монем. Мошин дар Душанбе аст, бо нархи 26 ҳазор сомонӣ фурӯхта мешавад. Ҳолати мошин хубай, ҳаматарафа қонуну қоидааш, сӯзишвориш бензин, газай. Состоянияш хубай, дар кузови седан, коробка передачиш механика, объём мотор 1,6 литр. Пробегаш 100 ай, бародари гиромӣ. Соҳиби ҳамин мошин акай Гулмурод, занг занед, муомила кунед. Мошинча ҳолати беҳтарине гуфтанд, дар Душанбе, солиш 95. Ҳамин рақамҳоро занг занед, муомила кунед, бачаҳои азиз. Агар аз номи канали мо гап занед, арзон мешавад. Шербачаҳо, лайкҳоро монед, як дастгирӣ адушӣ шавад, дальше мошинои зуд-зудро тамошо кунед. Фақат лайк монашид. Сеюм мошин, бачаҳои азиз, Opel Astra F, солҳои 97 қабул кардем, ки дар Конибодом мебошад, бо нархи 40 ҳазор сомонӣ. Ҳамин акара мошинша акаи Азизҷонай, марҳамат, занг занед, бо ҳамин рақамҳои экрамда муроҷиат кунед, бо арзон ҳам мешавад. Сӯзишвориш бензин, газе, бачаҳои азиз. Хайр аз тамошка кардагиян, солиш 97, дар кузови хэтчбек. Пробегаш 11 111, коробкаш механика. Мошинча тоза мега, нахаду ҳама тарафа савдо мешавад боз. Хай, занг занед, чахчах кунед. Ҳамин бачаҳо дар комментария нависед, кадом мошинаро зиёдтар монем барои шумо, мо ҳамонаша пешниҳод мекунем, бачаҳои азиз. Фикротон нависед шумо. Ҳолати мошин хубай, дар ҳамин рақами 928 29 59 00 занг занед, боз насчёти нархҳош муомила кунед, бачаҳои азиз. Аз мо як реклама боша мемонем, бачаҳо. Чорум мошини фурӯшӣ, бародарои гиромӣ, BMW 1, ки айни ҳол мошин дар Хуҷанд мебошад, бо нархи 73 ҳазор сомон фурӯхта мешавад. Солаш 2010 сол, растаможка дорад, дар кузови купе, цветш сафеди фасони хушрӯй, коробкаш механика, мотораш 1,6 литр, BMW 1. Ҳолати мошин беҳтаринай, дорои кондитсионер, дарунаш кушоди хушрӯ, салонош тозаи фасонай, тонировка дорад, документаш 100%, солиш 2010 сола, бачаи азиз. Соҳиби мошин акаи Фаррух, муроҷиат кунед, аз номи канали мо гап занед, иншоалло бо арзонаш мекунанд шумода. Солиш 2010 сол. Дар ҳамин рақамҳои экрамда 927 65 77 67 занг занед, боз муомила кунед. Касе ки мехара, конкретно чахчах кунем, мошина бигирен, моро фуромӯш накунем, лайкҳоро шербача монен, дальше тамошо кунем. Панҷум эълон ВАЗ 2107, ки бачаҳо, беҳад ин мошина талаботш зиёдай, дар Душанбе мебошад, бо нархи 12 000 сомонӣ савдо мешавад. Сӯзишвориш танҳо бензини холӣ, солаш 2004 сол, бачаи азиз, дар кузови седанай, пробегаш 123 654 қадар. Ай коробкаш механика, срочно сундаркора мега мефурӯшем. Солаш 2004 сол, нархаш 12 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Ҳолати мошин дар дараҷаи олӣ аст, чорта баллони 70-80 фоиза, салон фасони хушрӯ, дарунаш кушод, краска краскаи хичай, ӯ қадар дард ҳам надорад. Мошина фақат мегирӣ, ай пишти корбори зиндагӣ мешавад. Мошин дар Душанбе, ВАЗ 2107, бачаи азиз. Эълони навбатӣ ВАЗ Приора, ки беҳад, бачо, талабот зиёдай, дар Ваҳдат аст, бо нархи 40 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Дар ин рақамҳои экранда занг занед, чахчах кунед, бачаи азиз. Шӯриш танҳо бензини холӣ, газа дидагӣ нестай. Хайр аз тамошка дорад, солаш 2012, дар кузови хэтчбек. Соҳиби мошин мода қайд карданд, ки мошин 100% кондитсионер дорад, яксола документ мегирӣ, мошинчаро фақат газа мечахӣ, шербача. Моториш 1,7 литр, коробкаш механика. Соҳиби мошин акаи Умедҷон, занг занед, аз номи канали Далер Офисиал боз муомила дорад, иншоаллоҳ. Дар Ваҳдат ВАЗ Приора бо нархи 40 000 сомонӣ. Хайр, рақамҳои соҳиби мошин ҳами 801 01 27 01, занг занед, боз чахчах кунед, мошинчаро гирен. Сӯзишвориш танҳо бензини холӣ. Шербачаҳо, бемамулол ҳами як бор дига ҳамн лайкҳоро монед, дастгирӣ адушӣ шавад, дальше тамошо кунед. Эълони дигарӣ Дэево Некси, ки айни ҳол дар Бохтари Қурғонтепа мебошад, бо нархи 22 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Мода қайд кардан соҳиби мошин, сӯзишвориш танҳо бензин, газ, солаш 97, дар кузови седан, коробкаш механика, мотораш 1,6 литр, краска краскаи хичай, фасони хушрӯ кардаген, камтар аз худ кардаген мошинда. Хай, занг мезанем, боз мошинхоро худтон бо мефаҳмед, чӣ хел муомила кунед, чахчах кунед. Мошин дар ҳолати аъло, беҳтарин ҳолати хубай, хулоса документош буд шидаген мега. Ҳамин номерои ватсап дора, боз муомила кунед. Ҳамин қадар доштааст, документ надорад. Мегирӣ, документ мекунӣ, газа меҷахӣ, мегардӣ, шербача. Акай Эмомалӣ соҳиби мошина, муроҷиат кунед, чахчах кунед. Солаш 97, бо нархи 22 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Шербачаҳо, шумо ягон хона, мошин, замин, квартира, техникаву компания, аппаратура дошта бошед, дар ин ватсап имобудаи мо дар ин экран мемонем, суратҳошо бо ҳамроҳи маълумотош равон кунем, мо иншоалло мо шуморо кӯмак мекунем, фурӯхта метавонем мошинотона, заминотона, квартиратона. Эълони охирон Шевролет Крузе, ки айни ҳол дар Душанбе мебошад, бо нархи 45 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Ҳолати мошин ӯ қадар бадам нестай, касоне ки мегира, таксӣ мезанед, мегардед, шербачаҳо. 100% дар ширкати 1616 фаъолият мекунад, яксола ҳуҷҷат дорад, литсензия то соли 2027 бачаҳо. Хай, занг занед, чахчах кунед, мошина гирен, нарх 45 000 сомонӣ, моториш 1,8 литр, солаш 2009 сол, сӯзишвориш бензин, газ, бачаҳо. Дар Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 45 000 сомонӣ, коробкаш механика. Беҳуда занг назанед, нороҳат накунед. Аккумулятор 100%, ходовойш 100%, коробка ҳамаш қонуну қоида. Боқӣ дар амони Худо, то видеои баъд набошад. Салом, тамошобинони азиз! Ба маълумоти шумо мерасонам, ки ҳамин бародари мо архитектор ё лоиҳакаш мебошад. Лоиҳаи ҳамаи намуди биноҳоро месозад. Шумо замини ҳавлигӣ доред, аммо намедонед, чӣ гуна хона созед ва ё мағозаву иншоотҳои дигар, пас ба ин бародар муроҷиат кунед, барои шумо лоиҳаи дилхоҳ иншоотро тартиб медиҳад. Бародар қайд карданд, ки лоиҳаи шуморо аз ташхиси экспертизаи давлатӣ мегузаронад ва 100% кафолат медиҳад. Рақамҳои ватсапи бародар дар рӯи экран ҳаст, марҳамат, муроҷиат намоед.